Салом, дӯстам, маро бубахш. Шояд рӯзе аз рӯзҳо туро ғайбат карда бошам. Забон дар нафси ман ба қасд ва ё беихтиёр мелағжад. Умед дорам, ки маро мебахшӣ, агар туро ғайбат карда бошам. Ман яқин кардам, ки Худо шахси ғайбаткунандаро намебахшад, то вақте ки шахси ғайбатшуда ӯро набахшад. Ин матнро ба ҳар касе, ки дар рӯйхати ман аст, қариб ки фиристодам. Ин на ба хотири заъфу бечорагии ман аст, балки ба хотири тарс аз Худое аст, ки замину осмон дар ихтиёри ӯст. Дӯстам, агар маро бахшидӣ, бо паёмаке хабардорам кун. Ин матн барои якдигарро бахшидан аст. Дӯстам, биё дилҳоямонро аз ғайбат пок созем. Хоҳиш мекунам, ки маро бубахшед, дӯстам, зеро марги ман маълум нест. Худо шоҳид аст, ки ман шуморо бахшидам. Ин матнро як даъвати холисонаи якдигарбахшӣ ва поксозии қалбҳо пеш аз Рамазони муборак меномем. Ҳамеша саломату тансиҳат бошед.